ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 8 январи соли 2021 1000 рубл 149 сомонӣ бу 30 дирам, $100 1130 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 14 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 70 000 сомонӣ сар мешаванд. замин, ҳавлӣ, квартира ҳамаи намуд хона ҳаст. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ва рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед дар комментария нависед чӣ хари хона шумо дар корай. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб, ду хонагам бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар ҳафтумошонаи бинои советӣ. хона ремонти нағз дорад ва ҷойгир аст дар маҳаллаи 9 микрорайон. таъҷилан фурӯхта мешавад. срочна. нархаш 150 000 сомонӣ. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. 6 сотиқ замин ҷойгир аст дар деҳаи Пистамазори 2. аз лаби роҳи асфальт дуюм замин аст. об, свет ҳамсояҳо доранд ва зиндагӣ доранд. обаш як 400-500 метр овардан дар корай, свет дар наздаш. нархи замин 70 000 сомонӣ. документош 100% ва боз савдо мекунем, арзонош мекунем, мегӯяд соҳибаш. рақамош дар рӯи экран. рақамҳои Россия, WhatsApp, имо, Viber доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар калсивои Мардон. 60 метри квадратӣ мебошад. ду хонага, зали 3/6 дорад. поёни залда балкони 3/3 ҳаст. боз коридори алоҳида ба спальнира дорад. спальни 3/4 ҳаст. як ҳоҷатхонаи алоҳида дорад. боз як ҳоҷатхона хати ванна якҷоя дорад. кухни 2/3. доми 16 этажа мебошад. новостройка. хона дар 8-тум ошонааш ҷойгир аст. чӣ хеле ки гуфтем дар калсивои Мардон. нархи хона 340 000 сомонӣ. камтарак арзон мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. документош за якхонагая, не ки соҳибаш духонага кардагиянд. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Мадад. 8 сотиқ замин, 4 дар хона, сауна дорад. об, свет, канализатсияи шаҳрӣ дорад. дар наздикиш садик, мактаб, больница ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои Россия, WhatsApp дорад. нархи хона 65 000 доллар. дӯстони азиз, ва алишам мешавад бо квартира дар шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Гулистон, пештара Қайроқум. 8 сотиқ замин, 4 дар хона ҷойгир аст дар пушти мелкомбинат. нархаш 500 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад. ва дӯстони азиз, алишам мешавад ба 2 ё ин ки 3 хонага. свет ва обуш ҳама вақта мебошанд. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. бо арзон ҳам мешавад. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. 3 сотиқ заминаи қарибии мошинбозор, навбунёд меган, агар хато накунем. фундаментош рехтагия, ду камас санг дора. гирдаш маҳкамай, дарозаш часпондагӣ. проекти дуэтажаҳай. проектша падарка метем, мегӯяд соҳибаш. нархаш 15 000 доллар. сари роҳи калон. об даруни хонада ҳаст. свет ҳама вақта. ай роҳи калон тақрибан 15 метр ҳамагӣ дур мебошад. ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои 2230 WhatsApp дорад. рақамҳои 9352 имо.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Корвон рӯ ба рӯи 7 ахтар. Кадоме надонад хона дар куҷое, ҳамин Корвон буд мешавад, ҳамин баъди 10 дарвозаи Корвон ҳамин дома бардоштагианд. Рӯ ба рӯи 7 ахтар дар ҷойгир аст. Ду хонага мебошад бо масоҳати 75 метри квадратӣ, бе ремонт, коробка, лекин масоҳаташ имконият метиҳад ки се хонага имконият масоҳаташ калон аст. нархаш дӯстони азиз $29000 арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат, худи дом 16 этажа мебошад. хона дар 13 мошина ҷойгир аст. аз рӯи нақша моҳи марти соли 2022 дома бояд супуранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, пештара Курхонтепа. як хонага дар дуюм ошёнаи бинои советӣ ҷойгир аст дар кӯчаи Ламаносов. масоҳати хона 32 метри квадратӣ. нархаш $18000 арзон мешавад. хона таъмир дорад. агар ки дар Душанбе ягон хона бошад, алиш мешавад, болоиш сум метиҳанд, мегӯянд соҳиби ҳамин хона. марҳамат дӯстони азиз, худи дом 4 этажа мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар як дар хона дорад ва 6 сотиқ замин ҷойгир аст дар Баҳор. хона коробка мебошад. замин 4 кунҷа, канализатсия, свет, об дорад. ҳуҷҷатош 100%, техпаспорт дорад. замини кӯҳна ягон камбудӣ надорад. дар кӯчаи Баҳор ҷойгир аст. алишам мешавад бо мошин. нархаш $235000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати деҳотии Рудакӣ, маҳаллаи Калхоз, пушти мактаби Седа ҷойгир шудааст. хона дорои 6 дархона мебошад, бо кухнӣ. 2 баня дар даруни хонаҳо ҷойгир ҳастанд. ҳамаш новостройкаи ҳамин 2 соли охирда сохта мешавад, мегӯяд соҳибаш. замини хона ҳамагӣ 9 сотиқ мебошад. парник сохтагианд. об дорад, светам ҳаст аллакай. кухнӣ, баняш об доранд, обу пастая намебошанд. нархи хона $300000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад дӯстони азиз. сабаби фурӯхтанамон Россия мерем барои ҳамин, мегӯяд соҳибаш. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 8 сотиқ замин, 5 дар хона ҷойгир аст дар Южный шаҳри Душанбе. нархи хона $80000, $910000 сомонӣ, ё ин ки $5,885,000 рубл. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp доранд. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад дӯстони азиз. ва боз хотиррасо мекунем ки ҳамин хонаи мо видео абзорша кардагием. алоҳида видеош ҳаст дар YouTube каналмон. марҳамат, ман ссилкаи ҳамин видеора дар комментария мемонам. марҳамат, метавонед дароен тамошо кунед. на танҳо ҳамин хона, соҳиби ҳамин хона боз дигар хона дорад ки баъд нархаш аз ин ҳам арзонтар мебошад. марҳамат, ссилкаи ҳар дуи видео хонара ман дар комментария мемонам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага бо масоҳати 23,80 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои советӣ. хона ҷойгир аст дар маркази шаҳри Хуҷанд, пушти театри бо номи Камоли Хуҷандӣ ва назди травмпункт. кӯчаи Фирдавсӣ, дроб, доми 127, квартираи 8 мебошад. дар наздикии хона мактаб, поликлиника, детский сад, магазин ва детский городок ҳамаш ҳаст. нархи хона $180000 сомонӣ савдо дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд якхонагара духонага кардагианд бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар чорумошонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад. ориентираш областной больница мебошад. дар наздикии хона роҳи Абришим ҳамаш ҳаст. ҷойгир аст дар 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш $240000 сомонӣ.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе Зарнисор дар ҷойгир аст. Дӯстони азиз, як хонага мебошад, лекин шумо метавонед ба ҳазур ба ду хонага табдил тиҳед, чӣ ба ки масоҳаташ 62,55 метри квадратӣ мебошад. ҷойгир аст дар 14-ум ошёнаи бинои новостройка. нархаш бошад $22,000. боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран WhatsApp доранд. мо боша хайру хуш мекунем. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаем. то боздид барори кор шумо дар хинони гавотон боша.